салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем, ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бори дига хоҳиш мекунем, ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Мерседес Бенц ҳастед бародаро, солаш 94 сол, сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, объем 1.8, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. мошин ходои бародаро ҳамаш 100% кор мекунад. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 35,000 сомон гуфта истодаанд. хайдори анем боша бо савдо мешавад. касоне ки хайдор ҳастед, метавонед ки рақами рӯи кунанда муроҷиат кунед. ва дастгирии моро бародаро фаромӯш накунед, ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат барои дастгириятон. трактор Т28 ҳастед бародаро, коробкаш механик, сӯзишвориш дизел, мотор ҳамаш 100%, ягон камбудия дорад, 4 баллони нав дорад, ҳуҷҷатҳои солнашам ҳастай. трактор нахадо ҳолати корида бародаро, қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. нарша 35,000 сомон мега бо савдо мешавад. касоне хайдор ҳастед, марҳамат рақами рӯйкунанда муроҷиат кунед. мини трактор ҳастед бародаро, солаш 2023 сол. чихеле ки наварда мебинед, трактор состоянии бениҳоят хубда қарор дорад. плуг, чизел, фреза дорад. ҳолаташ чихеле гуфтем беҳтарин. қарор дорад дар ноҳияи Хушониён. нақша 105,000 сомон мега. хайдори анем боша бо муомила дорад. касоне хайдор ҳастед, марҳамат рақами рӯйкунанда муроҷиат кунед, маълумоти иловагиро аз соҳиби трактор дастрас кунед. ва дастгирия бародаро фаромӯш накунед, ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. касоне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. мошин албатӣ Opel Vectra A, солаш 90, сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. мошин нахаду бародаро ҳамаш 100% кор мекунад. утилизатсия дорад, 4 баллони нав дорад, аккумуляторашам навай. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нарша 26 мега бо савдо мешавад. касоне хайдор бошед, марҳамат рақами рӯйкунанда занг занед. ва бародароне ки мошин, хона, замин дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. дигар мошин мо бародаро Дути ҳастай, солаш 97, сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. мошин бародаро мотор нав, ходовои нав, фароша нав карда, обшивкаи даруни мошин пони нав кардаги, краскаш тозаҳои баллонашам наванд. мошин нахаду бародар, фақат мешин ҳай мекунед, танҳо ҳамин ки ҳуҷҷатош бичидаганд, дига ягон камбудӣ надорад.
қарор дорад дар шаҳри ваҳдат нақша 26 мега. марҳамат касони харидор бошед рақамро рӯйкунанда занг занед ва барои шумо чӣ хел мошин дар кор бошад дар комментария нависед. Дар видеои оянда ҳатман пешкаштон мегардонем. бародаро тикои автомат пурсида буданд. як тефтагием соруш 98 сӯзишвориш газ бензин кузов хгб объем 08 коробкаш автомат ҳолатшо беҳтарин. мошин бародаро нахариdo ҳамаш 100% кор мекунад. техас моторш то моҳи январ муҳлат дорад. 4 та баллони нав дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри хуҷанд нақша 14 мега. харидори аниқ бошад бия мега айб пешбина ҳай кунад. махкур шуда савдо мешавад танҳо назди мошинда. марҳамат касоне ки харидор ҳастед барои маълумоти пурратара ба даст овардан рақамро рӯй кунанда занг занед. маълумоти пурра ва аниқтара аз соҳиби мошин дастрас кунед. ин буд якчандта мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шумо роҳои мошин хона замин квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем ва бародарои каналда меҳмон ҳастед ҳатман обуна шавед чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ барои лайки обуна шуданатон. аз дастгири ҳар як шумо миннатдор ҳастем. дастгири шумо пешраи мо аст. хайр то наворҳои оянда.